28 август дар ноҳияи Данғара асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, комплекси агросаноатии мурғпарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармариро ифтитоҳ карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Себистон нахуст бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти инкубатори корхона оғоз бахшиданд. Барои сохтмони инкубатор дар деҳоти Себистони ноҳияи Данғара 1 гектар замин ҷудо гардид. масоҳати сохтмони зери бинои инкубатор беш аз 2000 метри мураббаъро ташкил дода, он калонтарин инкубатор дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ин ҷо биноҳои истеҳсолии ҳозиразамон ва иншооти ёрирасон бо насби таҷҳизот ва технологияи навтарин, инчунин гузарондани системаи инфрасохтори муҳандисӣ бо дар назардошти талаботҳои санитарӣ эпидемиологӣ сохта ба истифода дода шуд. иншоот аз минтақаи коркарди санитарии техника, ҷойи қабули тухми инкубатсионӣ, сардхонаи нигаҳдории тухми инкубатсионӣ, ҳуҷраи гузоштани тухм бо аробаҳои махсуси қутидор, толори ҷевонҳои инкубатсионӣ, толори ҷевонҳои чӯҷабарорӣ, ҳуҷраи эмгузаронӣ ва ҳуҷраи таҳвили чӯҷаҳо иборат мебошад. сардхонаи нигоҳдории тухмҳо бо таҷҳизоти ҳозиразамон муҷаҳҳаз буда, ҳарорати дохилӣ дар сатҳи 15 дараҷа гармӣ нигоҳ дошта мешавад, зеро дар ин дараҷа ҷунбиши ҷанини тухм оғоз намеёбад. вақте ки тухм вориди корхона мешавад, мо тухмро дар дараҷаи 18 нигоҳ дошта дар муддати 2 рӯз, баъд онро гирифта пеш аз ба ҷевонҳо гузоштан тухмҳоро ба навъҳо ҷудо мекунем. тухмҳое ки нуқсон доранд, тухмҳое ки пӯслоқҳояшон тунук мебошанд, тухмҳое ки холча донача доранд, мақсад тухмҳое ки нуқсон доранд ва ғайраҳо, мо ҳамин тухмҳои нуқсондорро ҷудо карда тухмҳои босифатро гирифта ба яхтонҳо мегузорем. дар 37 дараҷа гармӣ дар 45% намнокӣ нигоҳ медорем. сипас дар ҳуҷраи дигар тухмҳоро ба аробаи махсуси қутидор гузошта дар ҳарорати 25 дараҷа гармӣ нигоҳ медоранд то ҷанини тухм ба ҷунбиш дарояд. баъд аз ин аробаҳоро дар ҷевони инкубатсионӣ ҷойгир намуда то 18 рӯз онҳоро дар ҳарорати 38 дараҷа гармӣ нигоҳ медоранд. 3 рӯзи охир тухмҳо ба ҷевонҳои чӯҷабарорӣ гузаронда мешаванд ки дар ин ҷо чӯҷаҳо аз тухм мебароянд. баъди 18 рӯз мо тухмҳои аз ҷебони инкубатсионӣ ба сабадҳои махсус гирифта ва ба ҷебонҳои чӯҷабарорӣ бурда мемонем ва дар муддати 3 рӯз чӯҷаҳо мебароянд ва мо чӯҷаҳои босифату солимро ҷудо карда мегирем ва баъдан онҳоро эмгузаронӣ мекунем то он ки ба худ ягон вирус ё ягон касалиҳоеро ба худ қабул накунанд ва баъдтар онҳоро мо интиқол медиҳем. ҳангоми гузаронидани тухмҳои инкубатсионӣ ба ҷевонҳо мо онҳоро тавассути асбобҳои махсус муоина месозем ва инкишофи ҷанини онро муайян мекунем. мавриди зикр аст ки барои тавлиди чӯҷа 21 шабонарӯз тухм дар ҷевон нигоҳ дошта шуда, меъёри муайяни барориш 80%-ро ташкил медиҳад. шумораи ҷевонҳои инкубатсионӣ 16 ва ҷевонҳои чӯҷабарорӣ 5 ададро ташкил медиҳад ки ғунҷоиши ҳар кадоми онҳо ба 19200 дона тухм баробар мебошад. иқтидори гузоштани тухми инкубатсионӣ дар як моҳ беш аз 460 000 донаро ташкил медиҳад. иқтидори солонаи барориши чӯҷа дар инкубатор зиёда аз 5 миллион сарро ташкил медиҳад ки аз ин 3 миллион сарро ба мурғхонаи комплекси паррандапарварии Мармарӣ барои парвариш таҳвил медиҳанд. чӯҷаҳои боқимондаи корхона барои таъмини дигар мурғхонаҳои кишвар бо чӯҷаҳои хушкзоти гӯштӣ пешниҳод мегардад. барои таҳвили чӯҷаҳо аз инкубатор ба мурғхона техникаи махсус гардонда шуда бо мақсади риояи талабот ва меъёрҳои муайяннамудаи соҳа дастрас карда шудааст. дар ин ҷо низ коргарон бо шароити хуби корӣ, бахусус маоши баланд, ошхона, либосҳои корӣ ва ҷойи истироҳат таъмин мебошанд. ман миннатдории худро ба ҷаноби олӣ баён мекунам ки ба мо занои хонашин ҳамин хел корхона бунёд кардан, ҳамин хел шароит
муҳайё карданд ки мо ҳамин хезанои хонашин соҳиби кор, соҳиби маоши нағз шудем. Миннатдории худро баён мекунем ки дар ҳамин наздикии хонамон ки ҳамин хел мо соҳиби кор шудем занои хонашин. Ташаккури зиёд ба ҷаноби олӣ. таҷҳизоти инкубатор ба ҳама талабот ҷавобгӯ буда истеҳсоли ширкати бонуфузи ҷумҳурии мардумии чин EI Farming мебошад, ки дар бозорҳои давлатҳои Аврупо ва Осиё мавқеи назаррасро ишғол менамояд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баъди ифтитоҳи бинои инкубатор дар деҳоти Себистон фабрикаи паррандапарварии мурғи гӯштии комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармариро ифтитоҳ карданд. корхонаи замонавӣ бо мақсади идомаи амалигардонии иқдому нақшаҳои созанда расидан ба ҳадафҳои стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар, таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва дар амал татбиқ намудани сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурӣ бунёд гардидааст. самти асосии фаъолияти корхонаи мо ин паррандапарварӣ мебошад ва истеҳсол кардани гӯшти мурғ аст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол зиёда аз 5000 тонна гӯштро дар бар мегирад. чуҷаи якрӯзаро мо ҳангоми ворид кардан дар ҳар як цех ба миқдори зиёда аз 30,000 сар дар цехҳо ҷобаҷо мекунем ва таҷҳизотҳое ки мо имрӯз ворид кардаем таҷҳизотҳо пурра ҳама таҷҳизотҳои нав муосир буда барои дар сатҳу сифати баланд ва барои дар як ҳолати стандартӣ қарор додани ҳамаи талаботҳои бойторию талаботҳои санитарие ки барои парвариш намудани чӯҷа лозим аст инҳо пешбинӣ шудаанд. сиёсати пешгирифтаи роҳбарони ҷамъият ин таъсис додани силсилаи пурраи истеҳсолӣ мебошад ки занҷираи пурра аз истеҳсоли тухми инкубатсионӣ хобондани тухми инкубатсионӣ баровардани чӯҷа ва то маҳсулоти ниҳоӣ пешбинӣ гардидааст ки ин ҳам боиси он мегардад ки маҳсулоти мо боз ҳам дастрастар бигардад барои халқи азизи худамон. комплекси агросаноатӣ бо дар назардошти таъмини бозори истеъмолии пойтахти мамлакат ки таҳти назорати бевоситаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дорад, ҷиҳати саривақт ва бо сифати аъло пешниҳод намудани маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ фаъолияти худро пеш мебарад. ҳудуди мурғхона 22 аз 175 гектар заминро дар бар гирифта дар он бинои маъмурӣ 12 фермаи парвариши парранда, 4 амбор, бинои санитарӣ, 2 минтақаи коркарди санитарии техника ва обанбор сохта шудааст. дар ҳар як ферма то 30,000 сар мурғ парвариш карда мешавад ва давраи парвариш 45 рӯзро дар бар мегирад. зоти паррандае ки мо ворид кардаем ба зоти рос 308 мансубият дошта айни замон чӯҷае ки дар инҷо мо мебинем дар синни 14рӯзагӣ қарор дорад. мо ин чӯҷаҳоро то 45 рӯз парвариш дода вазни зиндаи онҳо дар тӯли 45 рӯз то 3,2 кило мерасонад. ногуфта намонад ки шарту шароите ки чуноне ки шумо мебинед барои парвариши мурғ мусоид буда айни замон ҳарорати дохили мурғхона 28 дараҷаро ташкил медиҳад ва ин ҳам ба меъёрҳои лозимаи парваришӣ ҷавобгӯ мебошад. бо истифода аз иқтидори ҳамаи мурғхонаҳо имкон аст дар як сол зиёда аз 3 миллион сар мурғ парвариш карда шавад. маблағи умумии сармояи ба бунёди корхона ҷалб гардида 104 миллион сомониро ташкил дода дар он якҷоя бо инкубатори корхона зиёда аз 160 ҷойи кории нав таъсис дода шудааст. аз ин шумора мутахассисони касбии сатҳи олӣ ва кормандони қатториро шаҳрвандони кишвар дар бар мегирад. ман Зайндинова Ҷумага сокини деҳаи Себистон ноҳияи Данғара муддати чанд моҳ мешавад ки дар ин корхонаи паррандапарварии Мармарӣ кор ва фаъолият дорам. мо бо тамоми шароитҳо муҳайё мебошем. ойлигро сари вақт мегирем. 3 вақт авқоти гарм. мо шукргузор аз он ҳастем ки чунин корхонаҳоро ба мо муҳайё карданд. мо занон бонувони деҳаи Себистон соҳиби кор шудем. мо занон бонувони ҳамин корхона ба ҷаноби олӣ миннатдории худамонро баён мекунем ки чунин корхонаҳо ба мо муҳайё карданд. дар фермаҳо таҷҳизоти муосири ширкатҳои аврупоӣ ва хитоӣ насб гардидааст ки аз хатҳои хӯрокдиҳӣ, обдиҳӣ, равшанидиҳӣ, гармидиҳӣ ва ҳавотозакунӣ иборат мебошанд.
таҷҳизоти муосир ҳарорати дохили фермаҳои парвариши паррандаро аз рӯи талабот ва меъёри соҳаи паррандапарварӣ мӯътадил нигоҳ дошта барои парвариши мурғҳои хушкзод муфид мебошад. қобили зикр аст, ки таҷҳизоти корхона ба таври автоматӣ фаъолият намуда бо компютерҳои махсус идора карда мешавад. айни замон мо дар цехи як қарор дорем ва ҳамаи цехҳои мо бо чунин таблои компютерӣ муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. ин таблои компютерӣ ба мо имконият медиҳад, ки назорати дохилшавии вурудии ҳаворо, хуруҷии ҳаворо, назорати гармову сардии ҳаворо ва ҳамзамон намнокии ҳаворо назорат кунем. системаҳои хунуккунандае ки дар қисмати пеши мурғхона ҷойгир шудаанд, инҷо қисмати воридшавии ҳавои сард мебошад, ки тавассути сенсорҳо онҳо назорат шавандаанд ва ҳангоми боло ё поён рафтани температура дар таблои компютерӣ ба мо муайян мешавад, ки айни замон бояд чанд вентилятор кор мекунад ва мутобиқи воридшавии ҳаво теъдоди лозимаи вентиляторҳо, ҳавокашҳо ба кор шурӯъ мекунанд. ҳамзамон назорати ҳавои гарм, назорати ҳавои гармиро низ бо ин табло мо назорат мекунем ва тамоми процессҳои лозимӣ барои истеҳсолот ва организми солими чӯҷа зарур аст дар инҷо зери назорат қарор гирифта мешаванд. ҳамзамон равшаннокии дохили цех, ки мисол бар мо люксҳои лозимаро мо дар инҷо ҳангоми ворид кардани чӯҷа дар синни якрӯзагӣ ба ин табло он меъёрҳоро ворид мекунем ва дар асоси он маълумоти ворид кардаи мо люксҳои равшаннокии дохили цех яъне ки пасту баланду ва назоратшаванда мешавад, ки ин ҳам барои рушди ҳар як чӯҷа ба мо мусоидат мекунад. ҳамзамон барои витаминукунонӣ, барои эмгузаронии чӯҷаҳо дар мо таҷҳизотҳои махсуси дазатрон дар инҷо насб карда шуданд, ки меъёри лозимаи витаминро ба 1 тонна об ё ин ки ба ҳар як сар чӯҷа дар инҷо назоратшаванда аст ва мо бо ин асбоби дазатрон метавонем меъёри лозимаи витамин ё ин ки эмгузаронии чӯҷаро назорат кунем. идоракунии автоматии таҷҳизот имкон медиҳад, ки меъёрҳои зарурӣ дар фермаҳо зери назорати доимӣ қарор гирифта, коргарон аз иваз шудани ҳама гуна нишондиҳандаҳо сари вақт хабардор гарданд. дар вақти бунёди корхонаи мурғпарварӣ ҳама талаботи беҳдоштӣ ба инобат гирифта шудааст. имрӯз зиёда аз 130 нафар коргарони маҳаллӣ бо ҷои кор таъминанд, бо хӯроки гарм, либоса таъмин мебошанд. таҷҳизотҳои насбшуда пурра бо тарзи автоматикӣ кор мекунанд. зиёда аз 20 адад техника барои корхона ворид карда шуда дар ҳолати омодабош қарор доранд. дар корхона тамоми меъёрҳои санитарию бойторӣ риоя карда мешаванд. мо кӯшиш мекунем, ки мардумро бо маҳсулоти тоза ва хушсифат таъмин намоем. инфрасохтори ҳудуди мурғхона бо хати барқ ва хати об таъмин гардида, роҳҳои он мутобиқ ба стандартҳо мунфарш карда шудааст. дар иншооти мазкур барои мунтазам фаъолият намудани мурғхона шароит фароҳам оварда шуда, дар баробари ин зиёда аз 20 техника ва механизмҳои махсус истифода мешаванд. баробари ба кор ҷалб кардани сокинони маҳаллӣ барои онҳо шароити беҳтари корӣ низ ташкил гардидааст. аз ҷумла онҳо бо хӯроки гарм, либоси корӣ, маоши хуб ва лавозимоти корӣ таъминанд. дар баробари ин ҷиҳати пешбурди корҳои ободонӣ гирду атроф ва дохили мурғхона кабудизор карда шуда, беш аз 2500 бех дарахт шинонда шудааст. фаъолияти мурғхонаи нав мутобиқ ба ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат, ба хусус таъмини аҳолӣ бо ғизои хушсифат ва саноатикунонии босуръати кишвар ба роҳ монда шудааст. 28 август дар шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, забхонаи комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармариро ифтитоҳ карданд. забхона дар масоҳати 1.7 гектар бунёд гардида, аз биноҳои маъмурӣ, истеҳсолӣ ва иншооти ёрирасони муосир иборат мебошад. ҳадафи ифтитоҳи корхонае ки имрӯз аз тарафи ҷаноби олии муҳтарам пешвои миллат кушода шуд, таъмин намудани ҳадафи стратегии давлат оид ба амнияти ғизоқуворӣ ва воридоти васкунандаи маҳсулот мебошад.
ما مقصد داریم که با محصولات خود بازار داخلی دوشنبه و جمهوری تاجیکستان را تامین کنیم تا که اهالی ما از گوشت پرنده با صفت تامین کرده شود. خصوصیت محصولات ما در آن است که پرنده مرغ‌های در کارخانه ما به طرز دستکش و حلال ذبح کرده می شوند. صفت گوشت مرغ به درجه اعلی نگاه داشته می شود، زیرا که تجهیزات هایی که ما وصل و نصب کرده ایم حاضر از زمان می باشند و تمام طلبات های حاضر از زمان جوابگو می باشند. بعد از تامین کردن بازار داخلی با محصولات گوشت پرنده، ما در آینده نقشه داریم که اقتصاددارهای استحصالی خود را وسیع کرده گوشت پرنده را نیز به بازارهای بیرونه برای صادرات پیشنهاد نماییم. инчунин дар ҳудуди забхона бо риояи ҳама талаботи санитарӣ, эпидемиологӣ, инфраструктури муҳандисӣ аз қабили хатти оби нӯшокӣ ва техникӣ, хатти қувваи барқ, коррезӣ ва селпарто гузаронда шудааст. бинои истеҳсолӣ аз ҷои қабули парранда, коргоҳи забҳ ва кандани парҳо, шустан ва хунук кардани гӯшти парранда, коргоҳи ба қисмҳо ҷудо кардани парранда ва бандубаст, сардхонаҳои махсуси яхкунандаи гӯшт ва сардхона амборхонаҳо бо нигоҳдории маҳсулот то 18 дараҷа хунукӣ иборат мебошад. мавриди зикр аст ки ҷараёни забҳ бо тарзи ҳалол сурат мегирад. ҷараёни забҳ аз аввал сар шуда, яъне ки мурғ дохили корхона мегардад, дар он ҷо ба тарзи дасткуш забҳ карда мешавад, сипас партҳояш тоза карда дохили мурғ низ тоза карда мешавад ва сипас ба оби хунуке ки сифати гӯштро ба нигоҳ медорад дохил карда шуда, он то ним соат ё зиёдтар дар он нигоҳ дошта мешавад ва дар сардхонае ки 0 дараҷа ҳарорат дорад, дар он низ нигоҳ дошта мешавад. баъдан вақте ки гӯшти мурғ хунуки шуд, вайро тақсимот мекунанд ба қанотҳо, ба поҳойҳо, ба қафаси сина ва баъд аз ин он бастабандӣ карда шуда дар яхдонҳои махсус ки 40 дараҷа ҳарорати хунукӣ доранд то 18 дараҷа хунукӣ хунук карда мешаванд ва нигоҳдори он аз 6 то 12 моҳ имконият пайдо мекунад. асбобҳои забткунанда аз полоди махсус ки барои соҳаи хӯрокворӣ истифода мешавад омода карда шудааст. аз кишварҳои аврупо ва ҷумҳурии мардуми чин дастрас шудааст. таҷҳизотҳои забхонаи мо дар бозори ҷаҳонӣ ҷои хос дорад. раванди истеҳсолӣ аз қабули парранда оғоз мегардад. шароити қабули парранда ба талаботи санитарӣ мувофиқ гардонда шуда, риояи меъёрҳои стандарти ҷаҳонӣ ҷорӣ карда шудааст. таҷҳизоти мазкур бо меъёрҳои стандартӣ сифати гӯшти паррандаро дар сатҳи баланд нигоҳ медорад ва гӯштро то маҳсулоти ниҳоӣ мерасонад. иқтидори таҷҳизоти забткунанда ба 3000 сар парранда дар 1 соат баробар мебошад. инчунин барои дар сатҳи зарурӣ забт кардани парранда дар ҳудуди забхона буғхона сохта шудааст. ҳамзамон ҳангоми шустани гӯшти парранда барои хунук кардани пешакии он дастгоҳи ях истеҳсолкунанда истифода бурда мешавад. дастгоҳи мазкур дар болои зарфҳои шустани гӯшти парранда насб гардида дар 1 соат то 500 кило ях истеҳсол менамояд. баъд аз анҷом ёфтани ҷараёни забҳ ва ба қисмҳо ҷудо кардани гӯшти парранда, он барои бандубаст ба таҷҳизоти махсус ки аз давлати Италия харидорӣ карда шудааст таҳвил дода мешавад. таҷҳизоти насбгардида гӯшти паррандаро дар зарфҳои пенопластикии махсус бо иқтидори 3000 дар 1 соат бандубаст мекунад. ғайр аз ин таҷҳизоти дигари бандубаст низ ба истифода дода шудааст ки маҳсулоти яхкунонидашударо дар халтаҳои полиэтиленӣ бандубаст менамояд. бо мақсади муайян намудани сифати маҳсулот лабораторияи махсус ташкил карда шудааст ки дар рафти корҳои забткунӣ ва истеҳсоли маҳсулоти тайёр аз рӯи сифат, намуд, андоза ва дигар нишондиҳандаҳои зарурӣ назорату корбарӣ бароҳ монда шудааст. дар ниҳояти истеҳсолот маҳсулоти тайёр ва маҳсулоти бандубастшуда дар сардхонаҳои махсус ҷой дода мешавад. таҷҳизоти сардхонаҳо аз ширкатҳои бонуфузи хитоӣ CBFI харидорӣ гардидааст. қобили зикр аст ки бори аввал дар забхона сардхонаи яхбандии амиқи ҳалқапеч васлу насб гардида дар айни замон дар кишвар беназир ба ҳисоб меравад. сардхонаи мазкур дар ҳарорати 40 дараҷа хунукӣ фаъолият намуда қисмҳои паррандаро бо иқтидори 3000 килограмм дар 1 соат то 18 дараҷа хунук менамояд. ин таҷҳизот имкон фароҳам меорад ки гӯшти парранда сифат ва ғизонокии худро
гум накунад, зеро дар муддати кӯтоҳ яҳ кунанда мешавад. инчунин бартарияти таҷҳизоти мазкур дар он аст ки фаъолияти он пурра ба таври автоматӣ ба роҳ монда шудааст. баъд аз анҷом ёфтани раванди истеҳсолот маҳсулоти тайёри ниҳоӣ дар ду сардхона амборҳо ки ҳарорати дохили онҳо 18 дараҷа хунук мебошад, то ба фурӯш баровардан нигоҳдорӣ карда мешаванд. иқтидори 3 сардхона амборҳои дар забхона бунёд гардида 10, 150 ва 300 тоннаро ташкил медиҳад. дар ин ҷо маҳсулоти истеҳсолшуда дар муддати дароз аз рӯи меъёрҳо нигоҳдорӣ карда мешавад. барои мунтазам фаъолият намудани забхона беш аз 15 техника ва механизмҳои махсус кор фармода мешаванд ки меҳнати кормандонро сабуктар менамояд. ҳаҷми умумии маблағи бунёди забхона 51 миллион сомониро ташкил дода, дар доираи фаъолияти он 100 ҷойи кории нав таъсис ёфтааст. коргарон бо шароити хуби корӣ, ба хусус маоши сазовор, ошхона, либосҳои корӣ, ҷой барои истироҳат таъмин мебошанд. дар мавриди сохтмон аз масъулаи сохтмони хуби кишвар ва хориҷ истифода карда буд. аз он ҷумла барои деворпӯшҳо ва бомпӯши бинои цех аз масъулаи сохтмонии сеқабатаи сендвич панел истифода намудем. сендвич панел аз ду табақ листи металлӣ, дар байни он пуркунандаи гармӣ нигоҳдорандаи пенополитан ҷойгир аст. бар асоёи асосии фарқкунандаи сендвич панел бо изолясияи пенополитан дар ин аст ки паст будани гузарондани гармӣ ва гигроскопияи минималӣ. масоҳати умумии истифода кардаи сендвич панел 8000 метри мураббаъ ташкил карда буд. дар рафти корҳои сохтмон зиёда аз 200 нафар коргар ва мутахассисони маҳаллӣ ба ҷойи кор бо хӯроки гарм бо маоши хуб таъмин карда буд. дар баробари бунёди коргоҳ роҳбарият ҷиҳати пешбурди корҳои ободонии гирду атроф ва дохили забхона чораҷӯӣ карда, дарахтҳои ҳамешасабз ва ороишӣ шинондаанд. бори дигар ёдовар мешавем ки фаъолияти комплекси агросаноатии мурғпарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармарӣ идомаи занҷираи арзиши иловашудаи ширкат буда мутобиқ ба ҳадафҳои стратегияи ҳукумати мамлакат ба хусус таъмини аҳолӣ бо ғизои хушсифат ва саноатикунонии босуръати кишвар бунёд шудааст. ин тадбир ҳамчунин ҷиҳати ғанигардонии бозори истеъмолии пойтахт бо маҳсулоти аз лиҳози экологии тозаи гӯшти парҳезӣ амалӣ гардидааст. бояд гуфт ки бо бунёди комплекси агросаноатии мурғпарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармарӣ дар ноҳияи Данғара ва шаҳри Душанбе 270 нафар бо кори доимӣ таъмин гардид. баъди шиносоӣ бо фаъолияти ширкат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва соҳибкорони ватандӯст барои бунёди чунин коргоҳи муосир, дастгирии ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат ва ташкили ҷойҳои нави корӣ изҳори сипос карданд.